Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, имрӯз дар каналмон канали Фирӯза Влогай беҳад видеош зурай ки шумо медонед дӯстони азиз, ман чанд қа пеш ҳамин хел видеоша нишон дода будам, подписчикои ман рафта буд. Бовар кунед, ман ҳар рӯз кайки видео партов, ҳар рӯзашам як ҳафтада чанд боре ки мепартоям, ман интизор мешавам видеоша. Беҳад видеош нағзай, видеош барои ҳамин занҳояй, тарзи пухтан, ягон дар бораи косметика, ки ҷо мерава, кадом давлатҳо мерава, интересняй видеош, духтару пухтупазош, ҳамаш бо рецепт, ҳамаша гап зада мефаҳмона, талант дора. Духтара ки ё шакай нав хонадор шудагиай, туй кадагиам, путешествиёшона, ки ҷой меран, кадом давлати меран, бо ба наздики як давлати дигар рафтанияй, оли секретай мераванд, сюрприз мешан, нишонтон метиҳанд. Духтаро каналшонда дуроен обуна шавен, аз номи канали ма салом расонен. Беҳад шод мешам духтарои хушрӯи ма, канали ма наворош аз ватани азиз монай. Дӯстони азиз ки тамошо мекунен, беҳад шод мешавен, ватани азизи худмона мебинен, баъд тӯҳфаҳои беҳтарин шавҳараш мекуна, баҳри шумо нишон метиҳа. Духтаро барои косметика, барои ҳамин парфюмерия шумода мефаҳмона, ҳама намуди чӣ дар корай, чӣ хел духиёи нағз, запахҳои нағз, тональни, чизе ки нишон додестай, бисёр видеош да ҳам хел тавсия медиҳа, аз аму результатоша гап мезана. Видеош ҳамаш занонай, барои ҳамин занакҳои худмонай, пухтупаз, лайфхак, ҳамин кухня дайда, шумо ира тамошо мекунед, мотиватсия мегирен. Духтаро тезтарак дар каналш обуна шавен, шуморам ҳам хел видеоша тамошо кунед. Ина туйёша, видеои туйшам ҳастай, лаҳзаҳое ки тайёри диданаш. Силкаи каналшона закрепит мекунам дар комментария. Духтаро дароен, обуна шавен, беҳад шод мешам. Аз номи канали ма салом расонен. Раҳмати калон барои дастгиритон. Як субҳонаи осонак духтаро, ҳамин субҳона ма да маъқулай рецептша хостам шумодам нишон тиҳам. 3 дона тухм, каме намак, хай намак бо таби дили худай, сосиска, сир, зелен. Зелен гашничай духтаро. Баъд сир, хай сири вай ҳамин голландская об мешидагӣ, каме равған ҳамроҳ мекунем. Омлет меша духтаро, омлети беҳад бамаза. Инами як омлети калон мешава. Камта сковородка таст мегира, баъд равғана ҳамроҳ карда, тухма ҳамроҳ мекунем, дар сковородка мерезем. Вақте ки болоша пӯшондем пухтак, баъд сирай болош мепошему, ҳамин хел болои ҳам мекунем яктарафша. Аллакай тайёр шуд. Осонакай, вақти бисёр намеравад, дар 5 дақиқа тайёр мекунед. Субҳонаи бамазаи осонак. Ванам хел кофе тайёр дорум, капучино, тарқати капучино мекунам. Ихели таъми кофе вабше дигарай духтаро, бо лаззатай, хушхӯрай. Айхе кофе холӣ мекунен ку тез дили одама мегира. Инам хел осон тайёр кардам. Баҳри фарзандо, баҳри шавҳартон тайёр кунем, ам хел тайёр мекунам. Озиҷадай худам да кардам, фарзандода пештар кардам, додам. Барои ваё тез тайёр мекунам, навор накунам, барои худма ба ҳазир мекунам. Раҳмат дӯстони азизи ма. Мехоҳам ки ҳар саршавӣ наворумда ташаккур бигӯм барое ки дастгириҳотон, барои лайкҳо, барои комментария, барое ки ҳар як одам вақти хича дариғ надошта, и лайк, комментария ҳичи нест, не ки як қадри канала донистанай. Ман ҳамин қати мотиватсия мегирам, ҳамин қати хурсанд мешам ки қадри кори мара медонанд, бо ҳамин одаме ки комментария менависа ва лайк мемона, беҳад мада мотиватсия мешава, барое ки ҳар як меҳнати ма қадр дора. Ма вақт ма ҷудо карда навор мекунам духтаро. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки фақат шумода миннатдорихма баён кунам. Саломат бошен ки шумо ҳастен, канали ма ҳастай, бо навороро тамошо мекардагиё то охира тамошо мекунен, канали ма да ҳастен. ҳазор раҳмат барои ҳаматон ки медурен тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен, шуморам як рецепт ёд мегирен. Марам хурсанд мешам ки ҳамихе дастгириҳо ҳастай. Саломат бошен дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Дар ғарибӣ будагиёра худованд барори кортон бития, бо сари баланд биёен Тоҷикистонда хона ва дари худтона кунен. ҳазор раҳмат. Кадоме ки бо аз Тоҷикистон нигоҳ мекунад, беҳад шод мешавам ки ҳамватанои худмон дастгирӣ мекунанд. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша.
духтаро ма хостам ки чӣ тайёр кунам. Пирашки алафо хела шуда гуфтум ку пештара харида будам, пудина надоштам. Анака пудина шаки гирифтам тайёр кунам бо свежигӣ дигарайда алаф меистад дар оби зеб мешава. Иҷода 1 стакан оби ширгармай, гарми бадам нистай. Бо 1 қошиқча намак хел кофтам. Баъд ҳамроҳ кардам орча бисёр, як бора бисёр андозен духтаро. Вақте ки шумо агар кам дозен баъд об ҳамроҳ кунен, вақти шӯриданда мулоим биёя хамир, дигар сахт намешава. Ира ман мегӯям ки дигар сахт намешава. 10 бор дигар орд андозед, хамир ки якум бор мулоим омад, то охира мулоим мерава. Барои ҳамин орда ҳамин хел ба чашм яхел кунен ки ҳамин хел вақти шӯриданда аллакай мефаҳмен таги дастонда ки орд чанд қаҳай. Шумо ҳамин хел сахтак вақте ки таги косатон олудаи орд шуд, ба камакки об ҳамроҳ кунен ки хамир бо беҳади бад сахт нашава. Хамири мо яъне хамири мантуда монандай, на сахти бадай, на сусти бад. Анами хел хамир беҳад хушрӯ мебиёяд, чӣ бурекда хушрӯ мебиёяд. Анам хали пирашки самбусаи алафида. Ма самбусаи алафира хали қабат дори хали мекунем слайони халишда нағз намебинем алафира духтаро. Мехоҳам ки ҳам пирашкиша бисёр маъқулай, баъд обични самбусаи чакдони бори ма дар духовка мекунам, беҳад бамаза мешава ҳамирам. Инам хел 3 пиёзи размери миёнара хел 4 кунҷа майда реза мекунам. Баъд ҳамин алафора шуштам. Иҷода 3 намуд алафай, раҳдавакай, бо испалоқай, намедонам акам испалоқ гуфта харидам, намедонам чӣ мегӯянд бо ҳамин испалоқай, раҳдавакай бо пудина. Баъд иҷода пиёза майда реза мекунам. Пеш вақт духтаро ма чӣ ҳамроҳ мекардам, гӯштам ҳамроҳ мекардам. Ҳозир гуфтам ҳамихе бе гӯшт алафӣ шава. Баъд жари таъм мекардам, аввало камтар тафт медодам. Ба якҷода хӯрдум, тафт додагӣ набуд, ҳамин хел свежи мондагӣ буда, алафош ҳамин хел пухтагие, лекин сабзи хел свежи метова вақти хӯрданда. Баъд гуфтам марам ҳамин рецепт мекунам, духтаро шумодам тавсия медиҳам, барое ки ихелида витамини алаф намебара, ҳамин хел меиста. Хиёл мекунӣ ки живое хӯрдистам, лекин пухтагие. Ма хостам шуморам ҳамин рецепткати духтаро тайёр кунен. Хамира дута кардагие мемонем рӯ мегирад, то алафора мешӯем, тоза мекунем, реза мекунем, хамири моам мераса. Хамира дута кардам майдатар ки столда хушрӯ тӯна карданаш удоб мешава. Барои столи калон бошам, 1 калона мешава тӯна кунем. Ман 1 золаша пирашкӣ кардам, 1 золаша самбусаи беқабат, қабатӣ нестай. Баъд дар ҳамун даруни золаш роғанам андохтагим духтаро. Ман хай описани дар рецептша полностью мемонам, хали удобни то меша мегирен. Равғанам дора 3 қошиқ равған. Дар 1 стакан 3 қошиқ равған, намак 1 қошиқча бо орда ба чашм мебинед хай то сахт шавиша. Барои орда чен намекунам. Ҳамин хел барои хали шӯридани хамиро чен намекунам. ин ҳамиқа беҳад бисёр мешава, бо баракат мешава. Баъд бисёр мемонам, барое ки вақти паза камтар хаёл мекунам ки кам меша алаф. ай ҳамин ҳисоб бисёртар ҳамроҳ мекунам. Барои креми торт, барои креми пирожни ҳамхалиҳо бисёр савол мешава. Бо сметанара мепурсанд ки чӣ хел сахт мешава. Сметана духтаро 20% боша нагирен, кремда истифода набарен, вай тиршак меша, маззаи ҳамун чиза безеб мекунад. Шумо бибинед сметана 25%, 30% боша, ба мисли маззаи қаймоқ дора. Меша вая ба варёнка бо венчик ҳамроҳ мекунен духтаро, вая миксер намекунен. Барои чӣ? Барое ки сметанара ҳар чанде ки миксер кунен, ҳамун қад сус шуда мерава. Ҳастай специально взбити сливки бори загуститель для сметана нависаги. Дар Россия, дар Тоҷикистон ҳама ҷода ҳастай загуститель для сметана. Ҳамун кам тарак сахт мекунад, сахти бадам намеша духтаро. ира ман пешакӣ мегӯям, ман таҷрибаи худам беҳуда мисол ҳайф накунен маҳсулота, агар хаёл кунен сахт мешава, намеша сахт. Агар ки сахт хоҳен дар Россия, и барои Россия бисёр савол меша. Тоҷикистон ҳамин қаймоқи килоакӣ ҳаст, шеф дукат ҳастай, я илоҷ карда сахт карда метонанд.
ҳозир не ки айни ҳол бисёр творожни сира истифода мебаранд. Ами Тоҷикистонда шумо метавонед Россияда бисёр ёфтанаш осона. Ҳамаи магазинҳода ҳастаи творожни сир. Мегирен творожни сира бо аввал ҳамун сливки петмола гирен бо сахарни пудра миксер кунен. Миксер оборотша бисёр баланд мемонем бисёртар мезанен духтаро. Сахт мешава. Баъде ки сахт шуд, баъд творожни сира ҳамроҳ мекунен, боз миксер мекунен. Тамом креми аҷоибот бо лаззат тайёр мешава. Духтаро ина пирашкиёрам пухтам, самбусара духовкада пухтам, болоша камтар об кардам пеша духовкара мондан листа. Духовка гарм буд. Баъд гирифтам, вақти пухтак шудак, равған кардам болошта. Анам хел сирхаки блестящий шуд. Камтараки ба шотка равған кардам. Пирашкирам дар алоби миёна пухтам духтаро. Дар газ баланди баъд боша, мисол тез қуқ мешава. Алоби миёнада ки ҳам алафош камтар хушрубу паза. Пасти баъдам намонем ки ҳамихе равған аба мекаша, се равған меша, дилгирифт мешава. Пирашкиё ма ба хотири анами намуд пирашкия наз мебинам хрустящий мешава. Анами лавоша ма худам специально мемонам духтаро ки резонаки хрустящие ба ҳами хотир. Раҳмат духтаро барои дастгириҳотон. То охири навора ҳамроҳи ма буден. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.